фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани олимзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. олимзода Насим Хоҷа бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 майи соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Абдуллозода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Абдуллозода Ҷамолиддин Абдулло вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 майи соли 2020.